пул, мол, сарват ҳай ту тамоми умр моро аз паси худ мекашад ака аз қафои ҳамин ҳайвон ва баъзан моро ғуломи худ месозад. ва я бепул будай қашроқ будай як камбағал будай. вале магар барои он ба ҳама пастиҳо даст задан меарзад? ай ту хушрӯтар, ай ту пулдортар шавҳара ёфта. сабр ва азму талош бояд кард. он гоҳ ҳатман рӯзе офаридгор неъматҳои беинтиҳои худро ба шахси поксиришту заҳматкаш арзонӣ медорад. кӯшиш накун ки бори дуюм зиндагии маро вайрон кунӣ. беақл туе ки барои пул шуда зиндагита фурӯхтӣ. филми тозаэҷоди миллӣ ки саршори ишқ, ҷавонӣ ва дӯстиву рафоқат аст. иштибоҳҳои инсоне ки чашмашро ҳирси молу дороӣ кур кардааст ва подоши тақдир. ту ин ҳама дар филми нави мо бо номи вақт. тамошо кунед. рӯзҳои наздик дар ютуб канали дӯст Мурод Шарипов.